Ассалому алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ва треза треза маҳкам шуд. Ман ин обед ош тайёр кардаги ҳастам. Инҷода салаташа низ тайёр карда мондам. Намак назадам шуд тамом. Ва имрӯз вақти ош тайёр кунед, вақти зирпа кашда алоби баланд дар кора гӯем ва вақти биринҷа андохта низ алоби баланд дар кора газ мурдак газ тамом шуда ва плитада кардем. Имрӯз оши плитадор кардем ва боз мо саҳар кати шавҳарам кати каса бозор рафтем ва ана овози кӯдакҳо бинан. Ва ин саҳари чихеле ки дидем мо атуш бозор рафта омадем. Барои шавҳарам як дута футболка гирифтем. Инҷода паласканида мондам шози тамом мекуна ва бо барои кӯдакҳо маска гирифтем. Барое ки мо раҳи дур рафтестем, маска дар кораи меҳмонӣ рафтестем. Барои ҳамин хотир ва дута маскашон гирифтем. худмода як пачка дигар маска оли шавҳарам мебиёранд ва берун алака имрӯз ҳаво дам ҳамахе ки намехел офтобаки хушрӯ саҳар кати мо рафтем бозор омадем саҳари рӯз кати дам будак ва треза наместадак худои ман пагоҳ насиб иншоаллоҳ мо саҳар кати раҳакӣ ҳастем саҳар барвақт. намехел дӯстони азиз ҳатман рафта расем интернет ёбем агар ма ва видео мепартом бо видеоҳои ҳамаша монтаж карда бо ҳатман мебинем ки кани мо куҷо рафтем. агар ки касе вай донад ягон кас комментарида нависен кани куҷо мерем мо оилавӣ ҳама каса гӯем як ҷо рафтестем. намехел дӯстони азиз ҳозир вай тез ош тайёр шавад. очамино омадагӣ ҳастанд уже ай бозор камтар дер шуд плитада кардем барои ҳавай камтар дер шуда вай ош ай бозор омаданд шитян онҷода хонада гӯем якдам то ош шуда наша. инҷа либосои ман ҳозир дӯстони азиз таҳ карда мемонам ҷобаҷо мекунам ва ай магазин имрӯз аксия буда мана хали собун гирифтем барои вай раҳи дур мерем муфтем то ки вай дастои худмона кӯдакҳои тез тез шудан ва та дига ман хали собун гирифтам 2 сомон буда намедонам чӣ хелам хай барои раҳи дур рафтан собун хали чиза бисёр гирифтем. либосои таҳ кунам ва дору мехӯрам ҳозир хоб оша вай кардем хӯрдем. шавҳарам кати дадамшон рафтан мачо рафтан биён шавҳарам чамодана гирем ва чамоданда ҳама чизоро мегирам барое ки ҳамаш якҷода ва ҳама чиз ҳаминои кӯдакҳо ҳаминои худмо барое ки ҳам чизи зимистона тобистона гирифтан дар кор пойафзол гирифтан дар кор манам хали собун пӯбунам хали чизо бисёр гирифтан дар кор. барои ҳамин хотир гуфтам ябро ҳама чамоданда гирем ҳамаш якта чен пакетча кардана. намехел дӯстони азиз набинен очам ай бозор бо барои нилуфар идгардаки иди қурбонда падарка харида овардия нилуфарда манин куклая ҳама очама мегӯм ки охи ин нилуфар куклабоз нест кукла бозӣ намекуна мегӯм неда бо ахи рафта якта кукла гирифтиянша чиза дорад дирнаш некем чихеле ки мебинен пакетда истода ҳатто нигоҳ намекунад мегӯем шакам мана кукла гир бозӣ кун не 50 сомон дарафта як кукла харидиян лекин нилуфар назараш да не. ман инҷоҳо каме тоза кардам коляская шушта бурду балконда вондум пойафзолои ҳамаша шуштум ки то ки чамоданда гирем шунам дандара тоза кардам. инҷоҳо ҳозир мехом детскида хобидани кӯдакҳо якбор порядок кунам шунам ва кани вай ятай дига мана самолётик инабидан имрӯз вай легашона бироварда чико карда ва мани самолётикаша барои сиёҳуш харидиян ва идгардаки
некем ҳардш барои ин самолёти ҷанҷол инаш мегӯд манда инаш мегӯд манда ҳамин аҳвол ина бисомон гирифтия ҳамаи очаму гуфта шитиян каси дадам ки вай бекор вай куклае харидему хубтараш ки дута самолётик бегирифтем нахстар буда мегум ҳамқа ки охир кукла бозӣ намекунан бовар намекунан очам ки бо ахир рафта якта кукла харидиянш ман инҷоҳои каме ҷамъ кунам глода оптимум аёдам наброя ба равем бегоҳи рӯз саат 6 ҳаво камтар гирифта трезаҳои мои набидем трезаҳо динаи дароз кӯдакоби буромадану фуромадаами трезаҳода часпидан бо якбора бадтар чиркиншон кардия ман ин диваношуно рост кунам ҳама чизшуно порядок кунам либосои даркоришуно гирам якбор дуроварда сарошуно шум тозаҳар кунамшона баъд саҳари барвақт насиб иншоллоҳ саатои 5 мо раҳакӣ мекунем ва ман худам дахавотир мазам нест очамшон катидам ки нарав вай мазад нест таихи грип хай мебинем кани чӣ хел мешад дору хӯрдестам ҳама хелиу бемадор ҳама хел ҳастам дӯстони азиз соат 9:30 шудай соат 10 шудестаи гӯймуман 15 кам 10 соат ва чихеле ки мебинем анҷа либосои кӯдако либосои мо ҳамаша гирифтем ва бо онҷуда либосои ман шуд офтоб каракем ки то ки хушк шаванд фақат либосои тоза барем ва то пага саҳара хушк мешаванд гирифта бо мемонам анҷа чамадана шавҳарам гирифта додан холӣ ҳозир пур мекунем чамадана ҳама чиза гӯем дар нами чамаданда мемонем ва чизои рӯ хай ва ёша якта сумкачаи ман меша тамом дига ягон чизи зиёдатӣ намегирем анаме хел дӯстони азиз сиёҳошу бинед хел овозаш буромадестай ман ҳозир тез бо монтаж мекунам видео мемонам настройка карда мемонам ки то ки шумо фақат дӯстони азиз видеои хушрӯ нағз тамошо кунед дӯстони азиз ман чамадана ҷобаҷо кардам инҷодан хеле наскича паскичаҳои ҷобаҷо кардам барои ки осон аст ки паски даруни вайда чамаданда тит нашавад гуфта ҷои замокашда мондам вай шапага саҳариш даруни мошинда ёки рӯи ҳамина мемонам барои ки хунук шавад мепӯшанд ва мани сумка ман гирифтам дар наштидам дору порую телефону заряднику тамомам хеле чизо ва ман ҷуда чизое ки бо пага саҳарӣ мепӯшем гуфта ҳамаё гирифтам тамом крем гирифтан дар кор ягон чи аёдам наброд поязола аёд наброд гуфта поязолаам гирифта овардамона инош тозаҳанд ман туфлиёи шавҳарам бо ва ман вай ҳеч медонам поязолаи шавҳарамам гирифтам тамом намедонам эринкҳоя гирам ёки не хай носки гирифтагӣ ҳастам кодум тапчика пети мешуд хай як пар тапчика бас як пар дига почамда тамом пакета гирам шуд ин басаношкои сиёҳаш аёдам ромадашушам кӯчада гашта будам барои ҳамин хотир инош хай шиштагӣ ҳамаш ҳозир пакета мегирам чамаданда мемонам тамом шавҳарам телефон гам задастар тамом ба фикрам либосоям ҳозир стирка тамом кунад нилуфар тиха хоравена куҷонона пага насиб иншоллоҳ саатои 4:30 мехезем бо барои субҳонатам гуфтам ки картошкаи вай мепарам жарид мекунам ки газ тамом шудай ва баъд гуфтам хаймон нон гирифтем там сосиска ҳастай бо яке паго шавад ягон чизи дига бо саҳарӣ мекунам мебинем якам картошкаву пиёз жарид мекунам вайда сковородкада плитада баъд ягон контейнерда мегирам анаме хел дӯстони азиз биёед акнун ҳамин кати влога ба охир расонем дар паноҳи худо бошен ҳатман насиб иншоллоҳ мо рафта расем сиҳату саломат вай мекунам интернет ёбем агар бо ман видеоҳоя мепартом агар ки интернет наёбем агар хай вай мекунем
мебиёем баъд влогом мешад. Боварӣ дорам ки шумо бо саброна интизор мешед то омадана ва бо ҳамаи дӯстони азиз бо омади иди қурбон муборакбод мегӯям. Илоҳим идоя нағз гузаронед, хурсанд бошед ҳамеша ва ҳатман худтона эҳтиёт кунед дӯстони азиз. Аламихел хайр то дидори оянда дар паноҳи худо бошед. ҳамеша худатона эҳтиёт кунед. хайр.